моҳи январи 2015 аз рӯи пешгӯи пешакӣ нисбатан гарм пешгӯӣ карда мешавад ва дар кӯли ҷумҳурӣ қариб ки аз меъёр 1-1.5 дараҷа гардтар пешгӯӣ карда мешавад ва нисбат ба соли гузашта, нисбат ба соли 2014 ки дар 2014 низ моҳи январ гарм буд ва нисбати меъёр қариб 1 дараҷа аз меъёр гардтар буд ва ин сол моҳи январ гарм ва то 1.5 дараҷа аз меъёр гардтар пешгӯӣ карда мешавад ва инчунин бурдани боришот дар рӯзҳои алоҳида пешгӯӣ карда мешавад ва эҳтимол аст ки дар якҳатто ноҳияҳо боришот каму беш аз меъёр баланд хоҳад бурид ва дар тӯли моҳи январ асосан дар водиҳо ҳарорати ҳаво на кам аз 9 дараҷа гармӣ пешгӯӣ карда мешавад, яъне ки дар рӯзҳои алоҳида ҳатто дар моҳи январ эҳтимоли то 15 ва 17 дараҷа расидани ҳарорати ҳаво дар назар аст, вале чунин будаҳо барои моҳи январ ғайримуқаррарӣ аст, чунки асосан моҳи январ яке аз моҳҳои хунуктарин дар иқлими ҷумҳурӣ мо мебошад, вале моҳи январи 2015 ба монанди 2010 ки дар 2010 қариб дар тӯли моҳи январ ҳарорати ҳаво нисбатан гарм буд, гарчанде ки боришотҳои гуногуни асосан борон дар водиҳо борид ва дар қисматҳои кӯҳӣ бошад барфборид ва ин то дар қисматҳои кӯҳӣ аллакай барфҳо дар тӯли 4-5 рӯз монда истодааст ва дар рӯзҳои наздик боз бурдани чунин боришотҳо дар назар аст. моҳи феврал бошад, аз рӯи пешгӯи пешакӣ мо моҳи феврал нисбат ба соли 2014 гармтар пешгӯӣ карда мешавад, вале агар нисбат ба муқоисаи бисёрсола агар гӯем 1 дараҷа хунуктар пешгӯӣ карда мешавад ва аз рӯи пешгӯи пешакӣ мо моҳи феврали ин сола аз рӯи меъёри бисёрсола 1 дараҷа хунуктар пешгӯӣ карда мешавад ва инчунин эҳтимоли буридани боришот ва инчунин дар қисми зиёди ноҳияҳои водигӣ буридани барф низ дар назар аст ва ҳарорат дар тӯли моҳи феврал тағйирёбанда буда эҳтимол аст ки шабона аз 2-7 дараҷа хунук дар водиҳо то 0.5 дараҷа гармӣ пешгӯӣ карда мешавад ва рӯзона бошад аз 0.5 дараҷа хунук то 15 дараҷа гармӣ дар як қатор водиҳо пешгӯӣ карда мешавад. Дар қисматҳои кӯҳӣ бошад асосан ҳарорати ҳаво тағйирёбанда аст ва шабона аз 0.5 дараҷа хунук то 15 ва дар рӯзҳои ҳавода то 17-18 дараҷа хунукӣ дар назар аст.